рӯзи ҳар яки шумо пур аз фароҳу шодӣ бошад. ҳамроҳони канали ТВ Симо, ҳоло шуморо бо толенома барои имрӯз санаи 21 октябри соли 2020 ошно месозем. ҳамал дар ин рӯз қувваи зиёди равонӣ ва ҷисмониятон сарф мегардад. ба ҳар ҳодисае ки дар ин рӯз рӯй медиҳад, чун ба имтиҳони тақдир назар кунед. айни замон бо мушкилии худ ба роҳбарият муроҷиат карданатон лозим нест. дар лаҳзаҳои бекорӣ бо корҳое машғул шавед ки таъбатонро хуш сохта метавонанд. сабр. дар ин рӯз қувваву нерӯи зиёдеро эҳсос мекунед. аз ин рӯ вақти пурқимати худро ба корҳое равона созед ки чанд муддат дар иҷро карданашон душворӣ мекашидед. корҳоятон барор мегиранд. рӯзи хубест барои харид кардану ба бозору мағоза рафтан. баъзе ашёҳои кӯҳнаи хонаатонро партоед. ҷавзо. ба шарте рӯзи бобарор мешавад ки бо наздикони худ баҳсу мунозира накунед. бо корҳои муфиди ҷамъиятӣ ё коре машғул шавед ки бароятон эҳсоси қаноатмандӣ бахшида метавонанд. эҳтимоли бо ошиқи пешина оштӣ шуданатон вуҷуд дорад. рӯзи хубест барои тахт намудани ҳуҷҷатҳои муҳим. саратон. айни замон дар шоҳроҳи зиндагиятон имтиҳоне пеш меояд ки ҳатман аз он гузаштанатон лозим аст. минбаъд ҳама чиз аз худи шумо вобастагӣ дорад. аз одамоне ки ба одамгарияшон боварӣ надоред кӯмак напурсед ва ба касе чизеро ваъда надиҳед. ба гумон аст ки аз ӯҳдааш бароед. асад. дар ин рӯз корҳоеро ба нақша гиред ки муддати дароз аз ӯҳдаашон намебаромадед. агар нафаре аз шумо кӯмаку маслиҳат пурсад, ҷавоби рад надиҳед ва аз рӯи имкону вазъият амал намоед. аз сарфи маблағи барзиёд худдорӣ кунед. қарз гирифтану қарз доданро имрӯз маслиҳат намедиҳем. сунбула. дар ҷодаи муҳаббат нисбати ёратон меҳру муҳаббати беандозаро эҳсос мекунед. баъзе нафарони муҷаррад муҳаббати худро пайдо месозанд. саломатиро эҳтиёт кунед. аз пурхӯрӣ ва кори вазнин худдорӣ намоед. мизон. дар ҷодаи касбӣ ҳамаи коратон аз рӯи реҷа ҷорӣ мегардад. диққати бештари худро ба саломатӣ равона созед. дар ҷодаи муҳаббат танҳо хабарҳои хуш мешунавед ва тағйироти ғайриоддӣ рӯй медиҳад. ба нафароне ки баъди нисфи рӯзӣ аз шумо қарз мепурсанд бовар карда пул надиҳед. ақраб. дар ин рӯз кори наверо оғоз карданатон хуб нест. агар ягон коратон барор нагирад, беҳтараш онро ба рӯзи дигар ба таъхир гузоред. дар ҷодаи ишқу муҳаббат муносибатҳоятон бо шахси дӯстдошта хеле хубу гуворо сурат мегирад. шиносоиҳои нав таъбатонро болида месозад. қавс. дар ин рӯз бо истироҳати фаъол, сафару саёҳат ё тамошои манзараҳои дилфиреби диёрамон машғул шудан боиси оромии асабҳо ва истироҳати бо фароғати шумо мегардад. нафароне ки бо рафт намудани мушкилоти ҳуқуқӣ машғул мешаванд, дучори монеае намегарданд. даромади иловагӣ дар назар нест. ҷаддӣ. рӯзи хубест барои корҳои ақлонӣ ва эҷодӣ. нафароне ки нияти аз худ намудани касбу ҳунари навро доранд ё забон омӯхтан мехоҳанд, аз ҳамин рӯз сар карда аз пайи омӯзиш шуданашон лозим аст. хариду фурӯши хона бобарор анҷом меёбад, аммо ҳангоми тахт намудани ҳуҷҷатҳо эҳтиёткор бошед. далв. дар ин рӯз ягон санҷиши ҷиддӣ ва комёбии назаррас дида намешавад. диққати худро ба масъалаҳое равона созед ки ба осонӣ рафъ мегарданд. дигар камбудиҳоро нодида гиред ҳам мешавад. нимаи дуюми рӯз ба корҳои бегонагон бинӣ нахалонед. эҳтимоли рӯй додани нофаҳмӣ бо ҳамкорон вуҷуд дорад. ҳут. ба садои қалби худ гӯш андозед, хусусан дар робита бо нафароне ки ба асабатон мерасанд. ба як қарори муайян омаданатон лозим аст. айни замон дӯстро аз душман фарқ карданатон осон мегардад. кӯшиш намоед ки пул қарз надиҳед, вагарна пули худро рӯзҳои наздик гирифта наметавонед. ин буд толенома барои имрӯз ки шуморо ошно сохтем. ба канали мо обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед. хайр, то барномаҳои навбатӣ шод бошед.